дар рӯзи дуюми рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасон ва ҷавонон нахуст аз Тоҷикистон Меҳроҷ Зоидов дар вазни 48 килограмм ба ринг баромад. ҳарифи ӯ дар даври якуми мусобиқа намояндаи кишвари Таиланд Титиват Флонгоурай буд. дар ин майдондорӣ варзишгари мо бо ҳисоби 5-0 зафар ёфт ва роҳи худро ба марҳилаи навбатии чемпионати Осиё ҳамвор сохт. варзишгари дигари мо Асламҷон Қурбонов дар вазни 51 килограмм дар вохӯри аввали худ бар муқобили намояндаи Филиппин Ҷон Вайн Гентугао Висер ба ринг баромад. ба зуру бозуи Асламҷон Қурбонов ҳарифи филиппинияш тоб оварда натавонист ва дар охир аз рӯи бештар имтиёзҳо муҷзани мо пирӯз гардид. Асламҷон Қурбонов низ муборизаро барои дарёфти медали чемпионати Осиё миёни наврасон ва ҷавонон дар давраҳои баъдӣ идома медиҳад. дар вазни 54 килограмм Тоҷикистонро Бузургмерг Ихсанов намояндагӣ кард. муҷзани мо дар вохӯри аввалаш дар чемпионати Осиё бо намояндаи Покистон Афзалхан нерӯ санҷид. дар охир ин варзишгари тоҷик низ бо қарори якдилонаи доварон дастболо шуд ва ба марҳилаи навбатӣ баромад. дар рӯзи дуюми мусобиқа ҳамчунин рақобатҳои даври якуми варзишгарони вазни 57 килограмм баргузор шуданд. дар ин вазн Тоҷикистонро Абубакр Муродов намояндагӣ кард. ӯ бо варзишгари қазоқистонӣ Бахтиёр Анарбоев дидор анҷом дод, аммо муҷзани мо дар ин муҳориба бо нокаути техникӣ дучори бохт шуд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. дар вазни 60 килограмм Абдураҳим Ёқубов рақобати якуми худро бар муқобили намояндаи Таиланд Фисит Паочантук анҷом дод. варзишгари мо дар ин дидор аз аввал то анҷом бартарии зиёд нишон дод. бо қарори якдилонаи доварон ҳисоб 5-0 ба суди муҷзани тоҷик гардид ва ҳамин тариқ Абдураҳим Ёқубов низ ба даври навбатии чемпионати Осиё роҳхат пайдо кард. дар рӯзи дуюми мусобиқа ин чорумин пирӯзии варзишгарони тоҷик маҳсуб меёбад. дар вазни 67 килограмм Анушервон Ақназаров аз варзишгари Ироқ Карар Ҳайдер Исмоил Исма мағлуб шуд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. хотиррасон мекунем ки Тоҷикистонро дар чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасон ва ҷавонон ки дар шаҳри Амони Урдун ҷараён дорад 27 варзишгар намояндагӣ дорад. рақобатҳо то 14 март идома мекунанд.